як нуқтае ки байнда ҳаст. охирин офтобгирифтагӣ ё гирифтани пурраи хуршед дар соли 2019 имрӯз дар бахше аз замин мушоҳида шуд. қабл аз зуҳри 26 декабр сокинони тоҷикистон тавонистанд танҳо 25% ин ҳодисаи табииро назорат кунанд. умуман ҳодисаҳои гирифти офтоб ва моҳтоб ин ҳодисаҳое мебошанд ҳодисаҳои табиӣ вобаста аз даври гардиши моҳтоб ва замин, моҳтоб дар атрофи замин, замин дар атрофи офтоб, ҳамин ҳодисаро ба вуқӯъ меорад. яъне ки гирифти офтоб ин саҳар яъне ки аз соати 7:20 вақти маҳаллӣ яъне ки шурӯъ намуд ва умуман гирифти пурраи офтоб 3 минут яъне ки 3 дақиқаро дар бар мегирад. гузоришҳои пешбинишуда аз қабл гуфта буданд ки ин хуршедгирифтагӣ аз шарқи арабистони саудӣ оғоз мешавад ва бо гузаштан аз кишварҳои Қатар, Иморати Муттаҳидаи Араб ва Умон вориди уқёнуси Ҳинд мешавад. аз даврҳои қадим ба мутахассисон маълум буд як ҳодисаи табиӣ оддие мебошад ки доимо ба амал меояд. хуб ҳодисаи гирифт чӣ гуна ба амал меояд? барои сокинони сатҳи замин ҳодисаи гирифти ҳам офтоб ба амал меояд ва ҳам моҳ. ин ҳодиса дар як сол то 7 маротиба яъне ки бештар қимати максималӣ 7 маротиба ва камтар 5 маротиба ба амал меояд. бештар гирифти офтоб ба амал меояд. ҳарчанд гирифтани хуршед як ҳодисаи табиӣ дониста мешавад, аммо сокинони бархе аз кишварҳо аз ҷумла Тоҷикистон ба ин ҳодиса тобишҳои мазҳабӣ дода онро фоли баде медонанд. абдуҷалол Сафаров, мудири кафедраи нуҷумшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, мегӯяд на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар дигар кишварҳо низ чунин боварҳо вуҷуд дорад. ҳар хел оҳану косаҳоро зада садо мебардорану дигар омилҳоро анҷом медиҳанд ва ҳатто дар баъзе минтақаҳо он мардуме ки нисбатан вай ҳастанд хайру худоӣ мекунанд. хуб мешуд ки дар телевизионҳо ҳаминро пешакӣ пахш мекарданд, мисол якчанд рӯз пештар ки ҳамин ҳодиса ба амал меояд ва мардум ба таҳлука нарафтанд, воҳима нарафтанд, чунки як ҳодисаи табиӣ аст ки доимо ба амал меояд. ҳамасола сокинони сайёра то 5 маротиба гирифтани офтобро мушоҳида мекунанд ки танҳо 2 тои он ба шакли пурра сурат мегирад. нуҷумшиносон мегӯянд гирифтани пурраи офтоб дар соли оянда 21 июн сурат мегирад ва дар қаламрави Тоҷикистон ин гирифт то 70% хоҳад буд.